салом дӯстон, хушомадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Ман мисли ҳарвақта автори ин канал. Дар видеонавори имрӯза мо якчанд мошинҳои фурӯширо ба навор мегирем. Видеоро то охирша тамошо кунед. Лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. ҳатман дар канал обуна шавед. Opel Astra F солбарӯшаш 1994, объём мотораш 1.6 литрай, нави сӯзишворияш бензин ва газай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 22,000 сомонаш гуфтесай, бо савдо ҳам мешава. Срочно продай будай. Мотораш инжекторай гази бензинай. Opel Astra F солбарӯшаш 1996, объём мотораш 1.6 литрай, бензин ва газай, коробка механикай, пробегаш 222,000 километрай, дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 33,000 сомонаш гуфтесай, бо савдо ҳам мешава. Монитор, задни камера, 10 моҳ, ҳуҷҷатош 1 сол, тонировка. Марҳамат, занг бизанем, бо савдо кунен. ВАЗ 2109 солбарӯшаш 1999, объём мотораш 1.6 литрай, танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, пробегаш 111,000 километрай, дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 9000 сомонай, бо рубли ҳозира 74,000 рублей мешава. Бо савдо намешава. Ҷои шидиш 9000ай. Телефонҳо дар рӯи экран. Марҳамат, занг занен, бо маълумоти бештар айхтон дастрас кунен. Ҷои шидиш 9000ай. Савдо надорад. ВАЗ 21099 солбарӯшаш 1999, объём мотораш 1.5 литрай, бензин ва газай, коробкаш механикай, пробеги 373,000ай, дар ҳолати хуб қарор дорад. Дар айни ҳол дар спитамент аст. 10,000ай, бо савдо ҳам мешава. Телефонҳо дар рӯи экран. Марҳамат, занг бизанен, бо маълумоти бештар айхчон дастрас кунен. Бо савдо ҳам дора мешава. ВАЗ 21099 солбарӯшаш 2004, объём мотораш 1.6 литрай, нави сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 17,000 сомонаш гуфтесай, бо савдо ҳам мешава. Срочно ҳуҷҷатош 6 моҳай, ходовойшо полни нав кадай, статериш нав, ягон проблема надорад. Марҳамат, занг бизанен, бо маълумоти бештара айхчон дастрас кунен. ВАЗ Ока солбарӯшаш 2004, объём мотораш 1 литрай, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробкаш механикай, пробеги 321,000ай, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мошин қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров. 6,000 сомонаш гуфтесай, ҷои шидиш 6,000ай. Савдо надорад. Бо рубли ҳозира 49,000 рублей мешава. 4 литр бензинш мерезӣ, 100 километр ра мегардӣ. Марҳамат, занг бизанем, бо маълумоти бештар айхчон дастрас кунен. Лада Приора солбарӯшаш 2007, объём мотораш 1.6 литрай, бензин ва газай, коробкаш механикай, пробеги 323,000ай, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
20,000 сомонаш гуфтасе бо савдоам мешавад. кузовш бесапирана 10 литр бензиниш мерезӣ, 120 километр рав мегардӣ. мошинчаи тенҷай марҳамат занг бизанед. ваз 2107 соли барои 6 2003 объём мотораш 1.6 литрай, танҳо бензинай, коробкаш механикай дар ҳолати хуб қарор дорад. 6000 сомонаш гуфтасе бо савдоам мешавад. срочна фурӯшӣ будай, 1 сола ҳуҷҷат доштай. во бародаро занг бизанед бо маълумоти бештар яхчон дастрас кунед. телефонҳо дар рӯи экран. Opel Astra G соли барои 6 1999 объём мотораш 1.6 литрай, бензин ва газай, коробкаш механикай дар ҳолати хуб қарор дорад. мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 37000 сомонай бо савдо ҳам мешавад. номерот дар рӯи экран. занг бизанед бо маълумоти бештар айхичон дастрас кунед. Opel Astra G соли барои 6 2000 объём мотораш 1.8 литрай, нави сӯзишвориаш бензин ва газай, коробка передачаш механикай, пробегаш 125000 километрай дар ҳолати хуб қарор дорад. мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 37000 сомонаш гуфтасе бо рубли ҳозира 360000 рубл мешавад. бо савдоам мешавад. магнитофон дорад. алишам мешидай ба Opel дутӣ ё ба Opel Injector бо алишам мешидай. марҳамат занг бизанед бо савдо кунед. Opel Astra G соли барои 6 1999 объём мотораш 1.6 литрай, нави сӯзишвориш танҳо бензинай, коробкаш механикай, пробегаш 200,000ай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 32000 сомонаш гуфтасе ба рубли ҳозира 265000 рубл мешавад. бо савдо ҳам мешавад. марҳамат занг бизанед бо маълумоти бештар яхчон дастрас кунед. ваз 21099 соли барои 6 1994 объём мотораш 1.4 литрай, бензин ва газай, коробкаш механикай дар ҳолати хуб қарор дорад. мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 7000 сомонаш гуфтасе бо рубли ҳозира 75000 рубл мешавад. бо савдоам мешавад. аккумуляториш пачкай. марҳамат занг бизанед бо маълумоти бештар айхчон дастрас кунед. Opel Astra F соли барои 6 2001 объём мотораш 1.8 литрай, бензин ва газай, коробка передачаш автоматай дар ҳолати хуб қарор дорад. мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. салонаш кожаи заводское. марҳамат занг бизанед бо савдо ҳам кунед.